ибодат покӣ аст. марде дохили мошинаш, ҳамсараш, фарзандонаш, хулас ҳама шароиташ муҳайё буд. дар роҳ равон буд, ҳаво гарм, кондитсионер, ҳама чиз, об. ногаҳ як нафар даст бардошт, истод, пурсид: кистӣ? гуфт: шӯҳрат, обрӯй, авторитет. марҳамат, шин. гирифт, идома дод. боз рафт дар роҳ нафари дигар даст бардошт, истод, манъ кард. гуфт: ту кистӣ? гуфт: ман давлат, пул, бойгарӣ. гуфт: ваҳ. шин. гирифт, роҳашро идома дод. ногаҳ як нафари дигар даст бардошт, истод. гуфт: ту кистӣ? гуфт: ман ибодат. ин тараф нигоҳ кард. бахшиш, ибодат, ҷой надорам. зану фарзандон ҳама, ҳеҷ гап не. роҳро идома дод. нафари дигар даст бардошт, наистод ва нафари пеши мошинро гирифт. ба ҷаҳл, ба қаҳр истод, манъ кард. гуфт: ҷой надорам. ту кистӣ? ба монанди корманди шӯъбаи бозрасии ГАИ омаду ҳуҷҷатро нишон дод. дар ҳуҷҷат навишта шуда буд: Азроил. гуфт: ҳуҷҷат дорӣ? яъне мебинам ки зану фарзанд, давлат, ҳама чӣ. ибодат дорӣ? гуфт: ҷаноби Азроил, як лаҳза, як дақиқа ман ҳамаи инҳоро мепартом, рафта ибодатро гирифта мебиёрам. дар роҳ буд, фақат ҷой надоштам гирам. як лаҳза рафта меоям. ҳама чӣ дорем, аммо ибодатро ҳам фаромӯш накунем. ибодат покӣ аст. зану фарзанд дорем, давлат дорем, ҳама чӣ дорем, аммо ибодат ҳам гирифтам. худро эҳтиёт кунед.